минтақаи сайёҳии Девлохам дар ҷамоати деҳоти Нуриддин Маҳмудови ноҳияи Шамсиддини Шоҳин дар баландии зиёда аз 2200 метр аз сатҳи баҳр ҷой гирифта, масоҳаташ дар умум зиёда аз 21 000 гектарро ташкил медиҳад. дуруд биёндагони азизи телевизиони сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ. Нашри навбатии барномаи Экотуризм аст манзуратон. Айни ҳол мо қарор дорем дар яке аз мавзеъҳои ҷолибу диданӣ ва бой аз захираҳои табиӣ ноҳияи кӯҳманзари Шамсиддин Шоҳини вилояти Хатлон ва тавре ки ба мо роҳбаладамон гуфтанд, ин мавзеъро Девлохам мегӯянд ва ёдовар мешавем ки имрӯз дар барномаи сайёҳати экологӣ моро ҳамроҳӣ мекунанд нозири хоҷагии шикории сайди Тагноб Машариф Одинаев. моро ҳамроҳ бошед. ёдовар мешавем ки ҳудуди мазкур ба хоҷагии шикории сайди Тагноб дохил гардида, дар он ҳайвонҳое чун хирс, хук, ҷайра, далла, рис, бабри барфӣ, рӯбоҳ, шағол, қашқалдоқ, гург, мор, харгӯш ва бузи пармашохи кӯҳӣ вомехӯранд. хоҷагии мазкур ҳанӯз соли 2012 бо мақсади пешгирӣ аз маҳви бузи пармашохи кӯҳӣ таъсис ёфта буд ва дар як сол аз рӯи нақшаи муайянгардидаи Кумитаи ҳифзи муҳити зисти назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон танҳо сайди ду бузи пармашохи кӯҳӣ иҷозат дода шудааст. барои ҳифзу нигаҳдории ин ҳайвони нодир дар ҳудуди хоҷагӣ 7 нуқта бо 4 басти назорат фаъолият мебаранд. мо барои аз наздик ошноӣ пайдо кардан аз табиати мавзеъ бо убур кардани роҳҳои пурпечутоби кӯҳҳои сабзпӯш ба яке аз чунин нуқтаҳои назоратӣ омадем. фаромадан баробар аз автомобилҳо ки моро то ба назди нуқтаи назоратӣ овард, табиати дилкаши атроф диққати моро ба худ ҷалб намуд. тавре аз суҳбат бо нозирон маълум гардид, дуртар аз нуқтаи назоратии хоҷагӣ махсус заминҳо ҷуфт гардида, гандум киш шуданд то ҳайвонҳои маскунии мавзеъ дар фасли зимистон бо ғизо таъмин гарданд. ҷиҳати вусъат додани корҳои биотехникии зимистони гузашта дар ҳудуди хоҷагӣ иловатан 8 халта гандум пошида шудааст. инчунин дар наздиктари нуқтаи назоратии хоҷагӣ бо усули обмонии қатрагӣ картошка кишт гардида боғ бунёд ёфтааст. обро ба ин баландӣ аз масофаи 5 километр тавассути қубур кашонда оварданд. дар гирду атрофи нуқтаи назоратӣ ниҳолу дарахтони себ, зардолу, нок, бодом, чормағз, шафтолу ва гилос шинонида шудааст. дар ҳамин мавзеи мо кишт кардагем гандум барои хӯроки ҳайвонот, барои зимистон гузаронишон. каву хошокша тайёр мекунем барои ӯҳо. гандумша дар вақти барфи зиёд задан барои паррандаҳо, кабгу дигар паррандаҳое ки дар ҳамиҷа зиндагӣ мекунанд, барои мо тайёр мекунем. бо болои ӯ ҳамиҷода боғ кардагем. аз он ҷумла дорем кардем чормағз, бодом, нок 3 намуд, сев 2 намуд, зардолу, гелос 1700 дарахт шунондагӣ. нигоҳубин дорем ҳамаи амира қатрагӣ парвариш кардастем. об бошад тахминӣ агар ҳозир ба навор гирифта шавад, ҳо кӯҳе ки мебинем дар охир барф дорад, ҳаямуҷа ба ҳамиҷара бо нами қубури пластикӣ қатӣ мумкин ки 4-5 километр бошад. канда тай хок қатӣ ба ҳамиҷара овардагем, дар инҷа бочка ховондагиву қатрагӣ об медем.
дар рафти ташкилу гузарондани сайёҳати экологӣ ҳамроҳи яке аз нозирон дар мавзеи девлоқ ҳам сари ҳар як қадам мо бо гулу гиёҳҳои рангорангу шифобахш инчунин хурданбоб вомехӯрдем ки ин аз табиати бой доштани олами набототи ин минтақа далолат мекард. биандагони азиз, зимни сафари экологиямон ба минтақаи девлоқҳами ноҳияи Шамсдини Шоҳин мо мафтуни зебоиву манзараҳои ҷолиби ин дашту дамани воқеан ҳам аз лиҳози гиёҳҳои шифобахш, растаниҳо гардидем ва дар ин ҷо тавре ки мо мушоҳида кардем бисёре аз гиёҳҳои шифобахш вуҷуд доранд, месабзанд ва яке аз ин гуна гиёҳҳои шифобахше ки миёни мардум бештар маъмул мебошад, ин анамин гиёҳи шифобахши торон миёни мардум маълум аст, месабзад ки аз ин мавзе сайёҳон дидан мекунанд, аз ҷумла худи сокинон низ ба ин ҷо омада анамин гуна сайёҳати экологӣ анҷом медиҳанд ва аз ин гуна гиёҳҳои шифобахш чида бо худ мебаранд ва тавре ки медонем онҳо шифобахш ҳастанд, ба бисёре аз бемориҳо дармон низ мебошанд. торон рости гап аз ҳамун солҳои пеш торон як гиёҳест ки бештар дар заминҳои нарм ва дар байни хорбутаҳо мерӯяд. аз қадим ҳамин аз замонҳои хеле пеш то имрӯз хеле ки пештар истифода мекарданд, ҳоло ҳам истифода мекунанд ва хурданӣ ҳаст, фарон истифода мешавад, махсусан торони ҷангалӣ. Торон барои паст кардани фишорбаландӣ бисёр доруи хуб аст ё давои хуб аст. тавре роҳбалад ба мо гуфт дар мавзеи гулугиёҳҳои зиёди шифобахш мерӯянд. аз ҷумлаи онҳо ин чоқала, чукурӣ, зира, марғилон, салабандак, пупалоқ, баргизуф, хоч, ҳазору испанд, сансавил, рова, чойкаҳак мебошанд ки барои баровардани хунукӣ, баландбардоштани масуният, табобати бавосир ва дигар бемориҳо дармон мебахшанд. гулубутаҳо, гиёҳҳои хушбӯй, табобатӣ ҳамчун беҳтарин воситаҳои гиёҳдармонианд дар талу теппаҳо, дар даштаҳо, дар доманаи кӯҳҳо хеле фаровонанд. аз ҷумла гулҳои масалан гиёҳои қоқу, бӯи модарон, пию торон, хуб чоқла, зира, зирч ки ба қисман дар баъзан ҷоҳо зилол мегӯянд, дар мо асосан зилол мегӯянд. хуб гиёҳҳои бисёр хуби табобатиянд, барги зуф, дигарҳо. мардуми маҳал аз хеле аз замонҳои пеш то имрӯз аз ин гиёҳҳо бо мақсади беҳдошти солимии худ бисёр фаровон истифода мекунанд ва дониста истифода мекунанд. ҳамин маданияти истифода бурдани ҳамин гиёҳҳои шифобахшро рӯз аз рӯз бештар эҳсос мекунанд ва хубтар онҳо истифода мекунанд. мавҷудияти ин гулу гиёҳҳои шифобахш ба манзараҳои мавзеъ зебогии дигар зам намуда тамошояшро ҳаловатбахш гардонидааст. аз дарахтоне ки худрӯй буда дар ин мавзеъ зиёд ба назар мерасанд, ин арча, бодоми талхак, шакунг, фарк, заранг, сиҳдарахт, зилол, ярғай, шулаш ва ғайра мебошанд. маҳз мавҷудияти ин дарахтони сояафкану мевадиҳандаи худрӯй аст ки табиати минтақаи девлоқ ҳам зеботар гардида онро ба як ҷангалистони воқеӣ табдил додааст. биандагони азиз, воқеан ҳам ин мавзеъ дорои манзараҳои ҷолибу диққатҷалбкунанда ва назаррабою дилфиребанд
ки махсусан тамошояшон тавассути дурбин боз ҳам ба кас ҳаловати дигар мебахшад. зимни тамошои гирду атроф тавассути дурбин чашмам ба ин уқобу бошаҳо афтод ки нуқтаеро нишон гирифта гирдаш давр мезаданд. дар айни ҳол садои хондани капҳо ба гӯш мерасад ки таассурот ва ҳаловати бардоштаро дучанд мегардонад. чуноне аз суҳбатамон бо нозири хоҷагии шикорӣ маълум гардид, дар ин минтақа бештар паррандаҳое чун кабк, бедона, каргас, боша, булбул, шоҳин, уқоб, зоғ, кафтар, алибоч, зарғовзалич, саъба ва ғайра ба назар мерасанд ки табиати мавзеъро боз ҳам мукаммал ва бой мегардонанд. мавҷудияти набототу ҳайвонот, дарё ва боду ҳавои тозаи тераи замин имконият медиҳад ки низоми экологӣ дар ин макон мукаммал гардида як занҷираи ногусастанӣ ва алоқаи ҳаётиро барои табиат ба вуҷуд орад. ҳадаф аз таъсиси хоҷагии шикории Саиди Такноб низ маҳз ҳифзи ин низоми экологӣ мебошад. бояд гуфт ки дар ҳудуди ноҳияи Шамсиддин Шоҳин чунин хоҷагиҳо дар маҷмӯъ 7 ададро ташкил дода бо набототу ҳайвонот имкониятҳои табиӣ монанд ва ҳадафи ягона фаъолият доранд. бахусус дар деҳоҷойҳои наздиктарин ҳар кадоме аз ин гуна хоҷагиҳои сайёҳӣ меҳмонхонаҳои зебову ҷавобгӯ ба шароитҳои муосир сохта ба истифода дода шудааст. дар вақти фаъолияти коримон сайёҳои хориҷиву дохилӣ бисёр меоянд. шароитҳо ҳамаш муҳайёи ҷои хов, хурду хӯрок бо барои тозагии атрофу муҳит. дар баробари зиёд кардани бизи пармашох бо сайёҳон дастуру фаҳмондадиҳӣ метиҳем ки партовҳои хеле дар атрофи муҳити мавзеи сайёҳӣ напартиянад. ҳамин партовҳоро дар ҷои махсус ҷамъ карда мо нобуд мекунему. дар муҳити зистмон кӯшиш мекунем ки ҳамин партовҳо пайдо нашаванд, набошад. вақте ки сайёҳ аз хориҷи кишвар барои сайди шикор меояд, боз дар ҳамон меҳмонхонаи мо дар деҳамон ки поинтар аз мавзеи сайёҳимон ҳаст, ҷои хов, ҳамому тамоми шароитҳои лозимӣ муҳайёанд. тавре нозири хоҷагӣ ба мо гуфт, сайёҳон ба мавзеи Девлохам соли 2 маротиба ба ҳангоми сарсабзӣ ва шикор аз тамоми гӯшаю канори дунё ташриф меоранд. ҳангоми сайру сайёҳат ва шикор ба онҳо дастурҳои зарурӣ дода шуда, қоидаҳои сайёҳати экологӣ ва шикор фаҳмонида мешавад. тамошобиёни азиз, бояд як чизро ҳатман қайд кардан зарур аст ки ҳангоми сайёҳати экологӣ қонуне вуҷуд дорад. ҳангоми роҳ рафтан бо ан ҳамин гуна пайроҳо хати сайри худро аз ин пайроҳо берун насозед. барои боис нагаштан ба вуҷудоии пайроҳои дигар месазад танҳо аз ҳамин пайроҳо гузар намуд. зеро гузаштан аз дигар пайроҳо ва поймол сохтани растаниҳою гулу гиёҳҳои шифобахши мавзеи ҷолиби сайёҳӣ метавонад ба вайрон шудани экосистемаи табиат оварда расонад. ин ҷо назарамон ба ин хирси малла афтод. тавре гуфтем, дар мавзеи Девлохам бисёре аз ҳайвонҳои маъмули ваҳшӣ вуҷуд доранд ва яке аз ҳайвонҳои нодир ки ба феҳристи ҳайвонҳои зери хатари маҳвшавӣ қарор дошта, яъне китоби сурхи Тоҷикистон ворид гардидааст, ин бузи пармашохи кӯҳӣ мебошад.
ин нави бузи пармашохро морхури бухороӣ меноманд. морхур ном гирифтани онро аслан дар мисоли мор печон будани шохҳояш маънидод мекунанд. мувофиқи маълумоти додаи нозири хоҷагии мазкур дар ин мавзеъ зиёда аз 800 сар бузи пармашохи кӯҳӣ зиндагӣ мекунад. ҷинси наринаи бузи пармашохи кӯҳӣ вобаста ба фаслҳои сол ранги пашмашро иваз мекунад. дар фасли баҳор сафед ва дар фасли тирамоҳ ранги пашмашон сиёҳу кабуд мешавад. ранги пашми модинаҳо бошад дар 4 фасл бур боқӣ мемонад. моҳҳои ноябр, декабр вақти наслгирӣ ва моҳи май замони наслдиҳии бузи пармашохи кӯҳӣ аст. ҳоло ки ҳаво рӯ ба гармӣ аст, бузи пармашохи кӯҳӣ рӯзона бештар хоб меравад ва танҳо ҳангоми салқин шудан аз бегоҳ то субҳ ба берун барои дарёфти хӯрока мебарояд. дар вақти наворгирии барнома назарамон ба ин ду нафар нозирони хоҷагӣ афтод, ки дар теғаи хатарноки кӯҳ баромада барои бузҳои кӯҳӣ намак мегузоштанд. کارکنان همیش شرکت سید تگناب هستیم. در یک سال 2 مرتبه نمک میگذاریم. 6 ماه بعد 6 ماه بعد 6 ماه پس فقط نمک میگذاریم. به خاطر که خودی همین بزی پرمشاخ کوهی که حاضر مثلا شکاری و ممنوع است، در حال نابود شوی قرار دارد، برای همون نمک میگذاریم. هم صفحش زیاد شود، هم از حدودی که یعنی به هر طرف پریشان نشود در همانجا سکونت خود دوام می‌دهد. وقتی که نمک میگذاریم اساساً این نمک زمستان برای گرم شوی هم امکانیت می‌دهد، امکانیت خوب فراهم می‌آورد. حتما برای نمک گذاشتن باید به اون جای‌های بسیار هم خطرناک برآمدن لازم است. پیراهه‌هایی که بوزی پرمشاخ می‌رود، او پیراهه‌ها مثلا جوهایی هستند که عادی نیستند. او را مثلا نمیتواند هر کس به اونجا مثلا رود، با جوهای خطرناک دارد که مثلا جر شدن ممکن، لیکن خاص برای همین طبیعت غنی کردن کوشش میکنیم که هر سال صفی همین چاروی پرمشاخ زیاد کنیم. якчанд сол пеш дар ин мавзеъҳо бо сабаби шикори зиёди бемаврид қариб ки насли бузи пармашохи кӯҳӣ ба нестӣ рафта буд. ҳоло бошад бо қарору супоришҳои ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон, корбарии кумитаи ҳифзи муҳити зисти назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ва агентии хоҷагии ҷангали назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон шикори навъҳои нодири ҳайвонҳои ваҳшӣ зери назорат гирифта шуда, соле танҳо 2 шикори наслӣ аз 7 сола болои бузи пармашохи кӯҳӣ бо пардохти маблағи муайян дар мавридаш иҷозат дода шудааст. сину соли бузи пармашохи кӯҳиро аз рӯи дарозӣ ва токурдагии шохҳо муайян мекунанд. ҳар қадаре ки шохи бузи пармашохи кӯҳӣ дарозу печдор бошад, пас ҳамон қадар сину солаш бузург арзёбӣ мегардад. дар баробари донистани ҷуғрофия ва набототу ҳайвоноти маҳал, инчунин доштани маърифати экологӣ ва дурусту берасонидани зарар ба табиат сайру сайёҳат намудан дар ин гуна гӯшаҳои нотакрору дилфиреби диёр ва мақсаднок истифода бурдани гиёҳҳои шифобахш василаи беҳтаринист баҳри ҳифзу нигаҳдории набототу ҳайвонот ва беҳдошти саломатии худ.
биандагони азиз, рӯз ҳам бегоҳ шуд. Инҷо мерасем ба поёни нашри навбатии барномаи экотуризм аз минтақаи девлоқами ноҳияи Шамсиддин Шоҳини вилояти Хатлон. Умедвор ҳастем, ки аз тамошои барнома хеле ҳам ба худ таъсироти нек бардоштед ва аз тамошои ин манзараҳои ҷолиби гӯшаи диёри Бештосои Тоҷикистон ҳаловат бурдед. Бо умеди саломатию сарбаландӣ ва саодатмандии шумо то барномаҳои оянда, хайр. Ҳамеша дӯстдори сайёҳату табиат бошед.